дар истгоҳи Лесопарковая хати метрои Москва роҳнамоҳоро ба забони тоҷикӣ ва ӯзбекӣ тарҷума карданд. дар ин бора телеграм-канали «Рядовка» бо нашри акс хабар дод, ки дар он роҳномаи метро бо тарҷума ба ду забони хориҷӣ ба тоҷикӣ бо ҳарфҳои кириллӣ ва ба ӯзбекӣ бо ҳарфҳои лотинӣ дида мешавад. «Рядовка» хабар дод, ки департаменти нақлиёти шаҳрдории Москва ин навовариро аз истгоҳи Лесопарковая шурӯъ кардааст. ҳанӯз маълум нест, ки оё ин кор дар дигар истгоҳҳои метрои Москва низ сурат хоҳад гирифт ё на, вале ин навоварӣ баёнгари он аст, ки зодагони Тоҷикистону Ӯзбекистон ба диаспораҳои бузургтарин дар байни миллионҳо муҳоҷире, ки аз кишварҳои мухталиф ба пойтахти Русия меоянд, табдил ёфтанд. бино ба ҳисобҳо ҳар сол беш аз 1 миллион аз аҳолии қобили кории Тоҷикистон ва аз 4 то 5 миллион нафар аз сокинони Ӯзбекистон барои таъмини рӯзгори оилаҳои худ ба мардикорӣ ба Русия мераванд. шаҳру вилояти Москва як самти асосии сафари муҳоҷирони корӣ аз Осиёи марказӣ ба Русия ба шумор меравад.